Бо ҳамин аҳвол ми як бор дастгишмона як тоза надидам, надидам. Эй Худо, кай дарои дастгиём ба як ҷои холигишам нест. Пулотова, хе духтарам, биё. Дастги тоза кун, биё. Ба маънии сифанда худат, биё. Хез дарам, хез. Ҳам ту дастги тоза кардам. Аз му Дилноза Каримоваи гап зану биен. Канда мехӯрад. Фақат нами, фақат нами. Якта пок кардам, он духтарам. Ҳам ту пок кардед. Пок кун, пок кун, пок кун, тоза мешавад ба. А. Ай тобае. Ай Худоя. Имрӯз чӣ ба ними талаба нестӣ фанда? А? Дарси сурудгӯӣ ҳамаш мегурезад ту махода када. Ба кадомша бени ҳофиз ин синфанда? Э Худои, дарси суруда намедонад, ҳофизе ки мондааст. Телефонта мо, Ғолибҷон? Мо телефонта. Дарс ба телефон мумкин не гуфтагӣ. Э Худои, то кай мана зиқ мекарда бошӣ ҳама. Офарин, худакат ба маъни де, духтарам, худат ба маъни. Илоҳӣ бабахшад, духтарам. Ҳа. Бабахшаву ман бо ин нашам. Биёса башта гашта нагӯ. Сах сах нигоҳ накун. Юсуфзо? Афтам ҳар хел хун намекардагӣ. Ман туй медонам хулқ рафтората. Чӣ илоҷ, айби ман не. Баъзеё бо Худованд маҳ гуфта додагӣ хароби ҳалол. Баъзеё бо моҳ гуфта додагӣ Худованд. Ман намеқадам мешавам. Ман чӣ кунам? Худо бишкурӣ. Ман ҳамаи шумоёна дарс гуфта даромадагӣ. Хес ҳама дар ҷо мешиними муаллима ба нигоҳ када. Хес? Э тоба кардам. Худ якум бор муаллима даромадагӣ бо ин. Шин, духтарам. Офарин, шин. Шин. Рост исто ҳама, чӣ гуфтагим не? Ҳа, шумо намехестоми? Хес. Э? Муаллима даромадагӣ ҷава. Дасти чап папаш нест. Ҳами занги калона ҷо кадӣ? Росто ҳама ҳар ҷота нақабда. Ассалом. Ассалом. Офарин, худи хор бо ин шуд. Раҳмат. Шин ҳама. Шин. Ай Худо бишукр, як рӯз ҳаминҷанда як саломи дурустам мешундагӣ рӯз будастие. Ман ҳамаи шумоён ба чӣ гуфта будам, а? Ой, ба наздики Наврӯзи оламафрӯз. Директор вазифа додагӣ мана муаллими суруд гуфта. Ҳамат Наврӯз ба суруд тайёр кун гуфтам, а? Ой, чӣ тайёр кардитон ҳаматан? Чӣ тайёр кардитон? Худаш ҳамин шиштами ҳашта ҳамин синфана сурудхона ҳайтон. Ой, чӣ тайёр кардӣ ҳаматан? Як баҳор шудан баъд як гули лола будагист. Гули бунафша будагист, бойчечак будагист. Э Худо наход ки ман ошиқи тую, ту ошиқи ману ман қошиқи сатилча. Нахан. Мирдадоев, кани? Чӣ хонди ту, а? О Наврӯз гум чӣ хонди? Ина би хондагита. Шафтолу пухтаст ошиқон, дилбарона шева кунем. Шафтолу пухтаст ошиқон, ҳой. Нав бодом гул кадагӣ. Ҳоли шафтоли пухтанаш ба як гали дига ҳай. Шафтолу пухтаст гуфта ҳама синфхонаи бесар када боғ ба мебурдагӣ ми ту? Мон боғбон бечора шафтолоша ба сар каду ту пазонад. Шафтолу пухтаса бия на? Шафтолу пазан манам ерам, медонам ман. Чӣ хел хӯрдана шафтолия. Ин ду инаша бия бо ин чизе хондӣ. Ба бозор омадӣ, савдо накардӣ, савдо накардӣ. Эй Худои, бозор ба савдо ба ҳоли як гала вақтай мактабакои адо кун, бизнесмен шавсони савдо ба мери. Фарз кун дияку бозор ба мери. Як кило Ғуломҷон Мирзадаев баркашид савдои бия. Мана гӯш кун. Наврӯз баҳор. Гули лола бихон бачам. Ман маҷлисонда ҳама вақт туя хеста таъриф мекунам бачам. Бачи ба маъни бисёр серҳаракат, ҷудо ҳам нағз гуфта. Офарин бачам. Шин, шин. А худ набурави шу. А Нозимҷон, бачам, ту чӣ хондӣ, а? Остона мебусам, дастаи даратро чун дастона мебусам. Модарата рафта бӯса кун, дасти дарба бало ҳайми. Остони дарба бало ҳайми. Ҳор ки ҳамҷои бӯса кун, гуфт бӯса кардан нагир. Баҳор бахон, баҳор ба гули лола ба. Баҳор гуфтагӣ ман. Инаш бо чие? Ин хондагӣ. Ҳоло мурғак бале, бечора мурғак бале, бале мурғакам бале, бечора мурғакам бале. Вой, мурғак ба корат чӣ туя? Мурғак ба корат чӣ? Мурғак ба мурғо баҳор шавад донакҳои чинда мехӯрад. Мурғак ба кордон шаб ки хӯрасаш тори мота мекунад ҳаллос када қурқур када. Е тавба кадам тавба. Як аҷоиб гап коро мекунтон. Як аҷоиб гап коро мекунӣ ҳами ту одама зих када. А Толибҷон? Чо кади бача? Ман туям як бачи ба маънӣ мегуфтам. Чӣ хел суруд хонди, а? Ман баҳор гуфтам, охи баҳор бихон гуфтам, ина биҳавола. Ҳаво ҳаво дорe, барги сафед дорe. Ҳаво ҳаво дорe, барги сафед дорe. Хай ҳаво ку ҳаво, барги сафеддор ба корат чӣ? Мо ҷилва дода истад ҷошанда. Ҳаво ҳаво дорем, бо барги сафед дорем. Инаш чизе инаш? Бар лаби дарё биё, ёр фақат танҳо биё. Бар лаби дарё биё, ёр фақат танҳо биё. Инаш чизе шуд? Баҳор шуда ку лаби дарё биё, танҳо биё ми фақат? А? Танҳо биё? Чиво танҳо биёд? Зия ка кората? А? А? Ду кас як кас биёд мумкин неди, а? Туи об ба ғӯтонда оқонда мебуравад адо. Ёр биё, танҳо биё, танҳо биё. Танҳо биёд як балои сар куну, сар ба балои харусони ҷипроҷи биёрам ҷипфтака. Дида дониста хон бача? Худо багардами. Ғолибҷон Юсупов. Бача ма, ақаллан ман туи умедам калон буд ки баҳор ба мехони як гули лола гуфта. Ина би аввали хондагита. Имшаб дилам танг аст, кампир ароз дорад, кампир ароз дорад. Ой, духтар бачаҳои мактаб каме каросми бо кампирҳои маҳалла ба движение кадоси? А? А кампир ароз дошта бошад, корат чи ва чолаша? Е тоба кадам тоба. Кампир ароз дорада биан, а кампир ароз кадам мегирад. Ин бо хондаги ту. Ман дидам ҳамона. Дарди ҳамишмиш, Ина би. ёр карда хоҳиш. Ой, деҳаи мишмишиша синфхона ба оварду сеи мактаба. Лекин мактаба мишмишиша деҳа ба барӣ, ман худам чӣ кор мекунам медонам. А, айсад набурор. Бо якти дига ҳай. Ман ба маъқул шуд. Дар гулистон як гули бехора мехоҳад дилам. Духтари маҳчеҳраи холдора мехоҳад дилам. Дилактон сиё мехоҳад, а? Ой, якта калтаки обдори муаллиме намехоҳад ми дилакат? А? Занам мегӯям ҳамат бачи касти? Як рӯз ҷавобгарӣ шай гуфта намерасам. Як баҳор гули лола. Баҳор ба Наврӯз ба тайёр дидосим бачам. Ҳа, а хотират набурор. Гула Салима. Гулаки асал. Мегардам. Ҳамин ту духтари ба маънии ҳамин сурудатам ба маънӣ кун бачам. Ҳам Наврӯз бихон гуфтам. Наврӯз. Ақаллам ту Наврӯз бимехонӣ гуфтам аввал ин ин бим. Наврӯз гуфтам. Ҳар ду қошам мусмазе, ду чашмонам сурмазе. Худата симхона ба реклама када гаштими? Ҳатто қошам сурмазияб гуфта. Қошата ҳоли мекаши, он каши ки дилакот ба мезанад. Ман бо ин кашта кашта сурх мешад ахир бомда қоша. А, бо якта хондаги ту алитсия гуфта инҷанда. Аз фироқи ту ҷонам рӯзу шаб нолам. Бибин, пешикорда шамча дагирон хонди. Ой, исно, ва дигаро бена чӣ чӣ мебуд? Роҳунамо кор ба даромдаги. Чироқо пасти яъни. Пешида шамча дагиронда ҳамаи монда рафта рафта фолбия шуда намо? Шамдан нагирон дигар бача? Эй худои. Гуфтам ба дизнози шамо кам гуфта. Ман зиқ мешам, ман зиқ мешам, ман зиқ мешам. Ҳами Ҳасан Камол ҳоли вақта. Ҳасани Камол ҳеҷ не ки ами сир буравад. Ман ҳамон омадиам худро мешиносам, Ҳасани Камол ами сирфата ҳай. Ой, 10 сол шуд, ми 12 сол шуд, ми 15 сол шуд, вай мӯйлавош буромда хора дорад, ҳоле ами сирфата. Рам адо кара бурав охир. Ҳамин мактаб дил карда наметонад ки бо несми бурад. Мӯйлавиш стричка бурафта дила. Дароста боша деган. Ин аввали суруд чӣ? بهار بخوان گویگر اینها اوی اصلا برسان تا شبنم کی کارچی و شبنم ممکن کانادا اومد شبنم ممکن ای امریکا اومد و کارش چی منم دل داده شبنم شبنم دل دادش بود اصلا من یاد رستنی طلبه باشد درس خانه همون قطار خواندازی هم تا دل داده شبنم بیر اینه با یک خواندگی بیا بیا جانانه بگم برو از خانه شبنم بیا بیا از خانه برا بود است. ای خدایا خدایا زیق میشم زیق میشم شما بوده زیق میشم. همت به وظیفه نوروز گلی لاله گلی بنفشه گلی نیلوفر گلی بایچچه گل نامش بود خان همه بچه خان آوازکات کشاده شود همه شیردار شود آوازکات انی من باید دل و دل республикаи ма Гуфтами ман чӣ мехонам овозак ширадор ширашо дидими калимама ҳам хел кун овозка молимат бои овозка гуфтабарита намбои нешавад ки сандуқа немезия басони бача Маҳмудхон аҳрори ҳамин сифат бикунӣ ту инҷа бیا бача бیا طرف تو که نگاش تر کردی صورت برو آوازم میاد بگی نمیاد دل میخواد میخواد جواب ما نه این 3 سال شد همین سی با بگیش 3 سال شد 3 سال باز آنچه که تو کامپیوترش راست کرده بچه از بگی خود بچه دست نزن خواه فهمیدی؟ یک روزی یک شخص بماند که معلمت یوسف زاد حاجی بابا به سلام به داد به هر دو ما همسین بودیم دادا به اصلا گفتم ما دادا همون ماشینی مرسی امیل ما یه بار معلمه به تیم بوده از یک روزی یک شخص به اشترام میکردیم هم گفتم ما و کس که ما بچه فهمیدی؟ چیکه خانه خان بنگیر تو به اجازه خدا بگردم محمود خان بچم تو به گرد همین حرکت کرد در خود نام از خان من توی حاضر یک اون طرف ها بگوشید میکرد که دیرکتور کی گفت زنان ما هست فهمیدن؟ تلویزیون به دیرکتور میکنیم خدا خد مکتب ادا کنیم نخزینی همه زن شود برامده رفت محمد خیر چشمت همه پیشت گیر معلمه داشته دیده ندهامی نه تشکر میکنم بگیم با عجب نگاری دوست داشته ترین کشور عزیزمان سلیمان جان سید قاضی. هزار رحمت.